ташхиси сабаби садама бо иштироки Саидмумин Исломов, муфаттиши БДАи клубро ки дар натиҷаи он Наврас Фирдавс Ҳалимов ҷонбох айби техникӣ гуфтааст. дар маркази ташхиси тиббии додгоҳии вилояти Хатлон хулоса доданд ки Саидмумин Исломов имкони пешгирӣ аз садамаро надошт. Фирдавс Ҳалимови 15-сола сокини шаҳри Кӯлоб шаби 13 феврали имсол зери чархи мошини муфаттиши БДА монд ва баъди расидан ба бемористон ҷон дод. лаҳзаҳои садама тариқи дурбинҳои назоратӣ сабт шуда, баъзе аз порчаҳои он дастраси радиои озодӣ низ гардидааст. ҳоло тафтишоти қазияро додситони минтақаи Кӯлоб пеш мебарад. дар додситонӣ гуфтанд ки нисбат ба Саидмумин Исломов парванда боз нагардид, аммо ӯ аз кор ронда шуд. дар ҳамин ҳол хонаводаи Фирдавс Ҳалимов мегӯянд алайҳи Саидмумин Исломов ҳеҷ даъво накарданд, аммо мегӯянд бояд сохторҳои ҳифзи ҳуқуқ ӯро бар асоси қонун ҷазо медоданд. ба иддаои хонаводаи Фирдавс Ҳалимов гӯё Саидмумин Исломов шахсан ба хонаи онҳо омада баёнот гирифтааст ки нисбат ба ӯ шикоят надоранд. иттилоие ки тасдиқаш аз манобеи дигар дар ҳоли ҳозир ғайриимкон аст. Сарвинос Ҳалимова модари Фирдавс Ҳалимов дар суҳбат ба радиои Озодӣ гуфт: серӯзагӣ модарам овард додам, шабам писарам мурдаша овардаст. худо худаш мегӯяд, худаш ҳукумат қонун бароварда ҷазо метаҳи вазифа мегире, 5 сол судиш мекуна, нами чӣ корш мекуна, кина накуна дигар қонун медонам наму. бо гузашти 2 моҳ аз ҳодиса Саидмумин Исломов бори ҳам қазияро шарҳ надодааст, вале қаблан дар як суҳбати сарироҳӣ ба хабарнигори радиои Озодӣ дар Кӯлоб гуфта буд ки пас аз анҷоми таҳқиқи ҳодиса ба журналистон суҳбат хоҳад кард. ин дар ҳолест ки бо гузашти вақт дар миёни сокинони Кӯлоб сарусадои ҳам ба гӯш мерасад ки масъала дар интихобӣ будани муҷозот ва татбиқи меъёрҳои қонун аст. дар чанд соли гузашта қазияҳои пурсарусадои зиёди садамаҳои маргбор дар ҷодаҳои Душанбе ҳам дар матбуоти мустақил ва шабакаҳои иҷтимоӣ баррасӣ ва интиқод шудааст. аксари матбуоти мустақил аз об хушк баромадани омилони садамаҳои пурфоҷиаро фаъолона баррасӣ мекунанд. як намунаи барҷастаи чунин садамаҳо шоми 9 сентябри соли 2013 бо иштироки Расули Амонулло, писари Амонуллои Ҳукумов, раиси вақтии ширкати давлатии роҳи оҳани Тоҷикистон рух дод ки бо марги 3 нафар анҷомид. инчунин садамаи 10 сентябри соли 2016 бо иштироки Фарумар Саидов, писари Давлатали Саид, муовини аввали нахуствазири Тоҷикистон, боис ба марги 2 нафар шуд. аксари чунин ҳодисаҳо бо пардохти ҷаримаву муҷозоти сабуки маъмурӣ анҷомидааст. шеваи ҳаракати мошинҳо дар роҳҳои Тоҷикистон яке аз масоили доимии мавриди интиқод дар забони мардум, мақомот ва матбуот аст. дар миёни маъмултарин қонуншиканҳо ҳаракат бо суръати баланд, риоя нашудани қоидаи ронандагӣ, мастӣ, надоштани ҳуҷҷати ронандагӣ номбар мешавад. дар 11 моҳи соли гузашта беш аз 1000 садамаи нақлиётӣ рух дода, дар натиҷаи онҳо 380 нафар ҷон бохтанд. дар соли 2016 дар Тоҷикистон 422 нафар дар садамаҳои нақлиётӣ фавтидаанд.